Ҳамсоя гузашта, айни ҳамсоя поён ба мегузаштаги мефаҳмида будам, ки оҳан канда шуду замин ба ғалтидам. Аз чорум этаж замин ба ғалтидам. Ғалтидаму хестам, ки бинам, бо ҳар се бо ақиб ман давида омадам. Хестаму як дудом бо поён ба гурехтам. Гурехтам, дигар гирехта натонистам, замин бишита мондам. Омадан, қапиданду, маҷбурӣ дари мошин тихонаду военкомати шаҳр овардам. Военкомати шаҳр даровардан, мошин фуровардан, да гум шуда дар военкомат. Ман гуфтам, ман раҳ рафта наметавонам, гум аз дастам хабида. Раҳ гуфтан, хеле сахт реста гирон бурдан дароваранду усталда шинондам. Ман гуфтам, ман усталда шита наметавонам, пуштам дард мекунад, биёд, ман замин хоб мерам. Не, хоб намерам, инҷо мешинӣ, гуфта, агар хорои футбол мекунем, гуфтам. Дар бораи военкомат чӣ ба мана куҷо бурдан, ҳеҷ чӣ гуфтагишон не. Ҳамдуни военкомат бурдан, сони военкоматанги одамо гуфт, ки чӣ ба партофтӣ? Ман гуфтам, ҳамихе, ҳамихе. Аз хизмат метарсем. Ман гуфтам, аз хизмат чун нагуфтанд, ки мо ҳам ту хизмат мебирем. Пеш аз он ки ман набиёрам, ҳамашу повестка надодан, дали хона зада шикаста рафтам. Пеш повестка надода буданд? Повестка ягон бор додагӣ не ман боли. Шумо дар рӯйхати шаҳри Хуҷанд дар қайд ҳастед? Ҳа, дар рӯйхати шаҳри Хуҷанд. Баъд шиштам, омадан, инаш мебиёд, вияш мебиёд, как будто одам бо муносибат намекунад военкоматанги қитиями президентку. Ҳар хел галаздан газдан, ман гуфтам, ман хоб мерам ку, агар хора гирифтам, ман футбол мекунем меяндам. Тоқат кун натонистем, замин ба рост хоб рафтам. Сони духтури ҳамон военкомат дида, гуфт, ки скорая ҷиғ зан. Баъди тақрибан 2 соат, якуним ду соат скорая омада, якта укол карду гирон овард. Ба беморхонаи Ба беморхона инҷа овард. Баъди ҳам ман на вай чор одаме, ки хони ман зада даромадагӣ, ве дидам, на военкомат додан дидам, ҳеҷ ки дидагим не. Ягон кас омада то ҳозир пурсид? Тарафи ҳамона ягон кас омадагиш не, на телефон кард, на омад.